9 моҳ дар шикам, як сол дар бағал, як умр дар зиндагӣ. 21 сол суруд гӯш кардам, ҳеҷ суруде хуштар аз аллаи модар набуд. 21 сол бӯ кашидам, ҳеҷ бӯи хуштар аз бӯи модар набуд. Модар дар даҳони ҳар яки мо луқмара монд, ки мо бузург бишем. Мо ки бузург шудем, ба ҷуз ғам ба ашкои модармон чизе надодем. Кош дунё баръакс мешид, мо пир ба дунё меомадем. Мо пир ба дунё меомадем, дар як ишқ кӯдак мешидем, дар бағалои модармон ҷон медодем. Ай зодаи худ алам набинӣ, оча, дар зиндагӣ рӯзи кам набинӣ, оча. Э, дар ҷогаи гарми худ калонам кардӣ, оҳан дар ивазаш алам набинӣ, оча. Ба саломатии ҳамаи модарое, ки писар надоранд, ба саломатии ҳамаи писарое, ки модар надоранд.